Нет, на Памире зубров нету. Яки, да, у нас? Дар осорхонаҳои бузургтарини ҷаҳон ҳар сол 18 май ҳамчун рӯзи байналмилалии осорхонаҳо қайд гирифта мешавад ва як чорабинӣ дар доираи ин чорабиниҳо баргузор мегардад, ки бо номи чорабинии шабе дар осорхона. Ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст соли 2013 бо ифтитоҳи осорхонаи миллии Тоҷикистон ба иқдоми шабе дар осорхона ҳамроҳ шуд ва бори аввал ин чорабинӣ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон баргузор карда шуд. Тамошобинони осорхонаи миллии Тоҷикистон новобаста аз он ки тамошоаш ройгон аст ё ки бо пардохти маблағи муайян аст, зиёд ҳаст, зеро маблағи тамошои осорхона, ки он майдони тамошоаш ё экспозитсия 13 000 метр мураббаъ аст, ҳамагӣ 5 сомониро барои калонсолон ташкил медиҳад ва ҳамчунин ба қисми зиёди тамошобинон ҳам ба таври ройгон ҳаст. Бо назардошти оне ки дар шафати осорхонаи миллии Тоҷикистон боғи парчами миллӣ фаъолият мекунад ва то соатҳои 10-11 шаб мардуми зиёде ба ин ҷо ба истироҳат меоянд, дар оянда мо ҳам як басти шабонаи осорхонаи миллии Тоҷикистонро ифтитоҳ хоҳем кард ва шаҳрвандон, ҳамчунин меҳмонон метавонанд, ки шабона ҳам осорхонаро тамошо кунанд. Я люблю особенно вот этот зал, зал картин с историями. Здесь очень много интересных картин с историями. Я, как учу в школе, мне очень интересны вот такие картины. Они завораживают, в них передается какая-то суть нашей нации, что-то наше историческое, что-то нам родное. Особенно я обожаю вот эту картину. Картина называется «Подвиг Ширака». Я бы очень хотел, чтобы такие мероприятия, как это, проходили не так, как раз в год, а может, почаще. Осорхона оинаи таърих аст. Албатта, ана ҳамин дар ҳамин рӯҳия тарбия кардани насли наврасу мардум, худшиносиву худогоҳии миллӣ ҳамаш аз ҳамин осорхона сар мешавад, зеро ки таърихи қадимтарини қадими ҳар як диёру имрӯзаи ҳамин дар инҷо ба намоиш гузошта шудааст ва кас пас аз дидани, тамошо кардан зиёи маънавӣ мегирад.